салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтаро бисёротон анами паплина мепрсиден. ҳама хел вай клиент бисёр буд, надоштем, аллакай боз овардем материалаш доенга. духтаро чанд расветка дор, ҳоз ма расветкаоша нишон метиём, ваёшам нишон метиём. апаҷон кабута нишон тием бо ай наздик 3 метрш. духтаро нархи як донаи 70 сомон. касе оптови мегира бо арзон мекунем. доенги ғавсаки хушрӯя духтаро качество аҷоибот. ина нигоҳ кунед ранги кабуташ. ва ай кабут бо сабз дорем, ранги сабзам дора духтарако. байни тигро ҳастай мепрсидем, фақат сурхш омадагиай, малинаш омадагиай диден 3 метр 70 сомон. ҳоз ма салшабо нишон метиём. ё чанд та ранг дора хулоса. кабутия нишон додам, малинаша нишон додам. ина ранги сабзаш духтарако. касе даставка дар кора, рулон дар кора, марҳамат метонем бинависем. ина духтаро сабзаш. сабз ранги асосиш номоиса. ҳам химатчаш ғавсаки хушрӯя ки качествоашда гап надорам. касе дар кора марҳамат метонем бинависем. ай тигрон духтаро сабзам дора. ини росирхака диден. ҳам малина, ҳам кабути электрик, ҳам сабз, ҳам сурх. сабзе нам хеле талха дора духтарако. ино да качествоашон да гап надорем. баъд духтарако рулона метием, лекин фақат даставка катия борам. бори наличе ай хидмонай даставка нашо даставка метонем дар ватсап нависем. ина духтарако кушодаш ранги сурхош. суп сурхай духтарако. хайна малинарам кушодаш ҳастай духтаро. 3 метр 70 сомон. ина кабути электрик, сабзшам боз нишон метиём. кабути электрик, ина сабзиш духтаро. бо зардам ҳастай духтаро. паланги. ина духтаро сабз, зардшам ҳастай. ини папилнаком духтаро ҳам ғавсак хушрӯя малинасфед ҳама вақт мепрсен. аям ҳаст, иам 3 метр 70 сомон нархи я дона. касе я дона мегира, я дона даставка ҳам дорем. ва я либоса 70 сомон меша. ай сета зиёд гирем бо арзон мекунем духтарако.